Ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоги тоҷиконро тамошо карда истодаед. бародарон, биёед ба ёд меорем ва эҳтиром мекунем қаҳрамонони ҷанги дуюми ҷаҳонро, ки аз Тоҷикистони мо ба фурон рафта ба сулҳу осоиштаи имрӯза ҷанг карда буданд. муборизаи 4 сола, душвориҳо ва даҳшатҳои ҷанг тақрибан 30 миллион одами шӯравиро кушт. вақте ки ҷанги бузурги ватани сар зад, тақрибан 230 000 нафар аз ҷшс, яъне ҷумҳурии шӯравии социалистии Тоҷикистон ба фронт рафтанд. аммо аз инҳо беш аз 100 000 ҷанговар афсӯс ки ба хона барнагашт. тоҷикон на танҳо ба фронт чизҳои зиёд доданд, балки дар пӯш низ ҳам саҳми бузург гузоштанд. Тоҷикистон ба яке аз марказҳои эвакуатсия табдил ёфт, ки 29 беморхонаи эвакуатсионӣ дар қаламрави Тоҷикистон ҷойгир буд, ки дар он артиши сурх аз захмҳо шифо меёфт. як қатор корхонаҳо ба Тоҷикистон интиқол дода шуданд. ҳазорҳо кӯдакон тавонистанд ки як қисми ҳаёти худро дар ин ҷо ҳар рӯз даштҳои ҷанг гузаронанд. ҳазорҳо нафар калонсолон зодгоҳашонро тарк намуда ба ин ҷанги бузурги кӯмаки худро расонданд. барои далели ва ҷасорат бар мубориза бар зидди фашизм, ки дар майдони ҷанг нишон дода шудааст, 56 000 фиристодаи Тоҷикистон бо ордерҳо ва медалҳо сарфароз гардонида шуд. 54 нафари онҳо бо унвони олии қаҳрамони иттиҳоди шӯравӣ сарфароз гардонида шуданд. 15 нафар бошад бо 3 ордери шараф сазовор дониста шуданд. бародарон, азбаски қаҳрамонони мо хелам бисёр ҳастанд, мо дар таги ин навор номҳои қаҳрамонро ва пайвандак ба ҳамон сайт мегузорем, ки шумо дар бораи онҳо ва саҳми онҳо метавонед хонед. ва дар охир мехоҳам ки гӯям, агар падар, бобо ё ягон хеш доред ё дошта будед, ки иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ буданд, метавонед номи онҳоро ба комментарий нависед. бигзор ҳама ба хотир биёрад. бародарон, ин буд навори мо. агар навори мо ба шумо писанд омад, лайкро пахш кунед ва ба канали мо обуна шуданро аз ёд набароред. Сарбаланду хонобод бошад.